салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Мо имрӯз якчанд ахбороти нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Баъдан саволҳое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем. Аз ҳамин хотир то охири навора бо диққат тамошо кунед, то ки ба саволҳои равонкардагиатон ҷавоб бигиред. Аввалин ахбороти мо оиди маҳдудиятҳои нав ҷорӣ кардан дар сохтмонҳои Федератсияи Россия баҳри муҳоҷирони кории хориҷӣ, яъне ки шаҳрвандоне ки берун аз Москав қарор доштанд ва дар ҳолати беморӣ ба анҷом нарасидан, яъне айни ҳола дар назар дорем, дохили Федератсияи Россия мегарданд ҳамун давлатҳое ки марзҳо ва парвозҳошон кушода кардагӣ астанд. Дар ин ҳолат агар шаҳрвандои хориҷӣ дохили Россия ки бигарданд, мутаассифона дар ҳама биноҳои сохтмонӣ кор ва фаъолият карда наметавонанд, чунки ҳукумати Федератсияи Россия аз сари нав маҳдудиятҳо ворӣ кард ва баста кард сохтмонҳоеро ки сохтмонҳои хурд номшон мебурданд. Аз сохтмонҳое ки биноҳои сохтмонии калонай мақсад муассисаҳои давлативу муассисаҳои таълимиро дар бар мегирад, дар ин ҳолат муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд ки дар ҳамин муассисаҳои калон кор ва фаъолият кунанд. ва ногуфта намонад ки биноҳои сохтмониро аз рӯи даромадшон нигоҳ карда баъдан иҷозатшон метиҳанд ки муҳоҷироро ба кор қабул кунанд. Дар ин бора вазорати сохтмон ва манзили коммуналии Федератсияи Россия ба ҳукумати Федератсияи Россия пешниҳод кард ва гуфт ки чунин ақида доранд. Боз дар инҷа гуфта мешавад ки ширкатҳое ки беш аз 250 нафар коргар доранд ва дар як моҳ аз 2 миллиард рубл даромад зиёдтар доранд, ана ҳамун ширкатҳо метавонанд ки муҳоҷироро ба кор қабул кунанд ва ширкатҳое ки 50 нафару 100 нафар коргар доранд ва миллионай даромадшон, яъне ки миллиард рубл нестай, ба ин ширкатҳо маҳдудиятҳо ворид карда шуд аз ҷониби ҳукумати Россия. Ин буд як камтарак маълумот дар бораи маҳдудиятҳои нав ҷорӣ кардан дар Федератсияи Россия. Бародарони азиз, маҳдудият ворид кардан гуфтем, мо ҳамаи анаму сохтмонҳоро дар назар надоштем ё ки ҳамаи ширкатҳоро дар назар надоштем. Мисол мегирем, баъзан нафарҳое ҳастанд ки дар ягон фирма кор мекунанд ё ки ба ҳайси ронанда кор мекунанд, дигар ӯ шахсиятҳоро дар назар надоштем. Маҳдудият танҳо барои биноҳои сохтмонии хурд ворид карда шудагиаст. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунед. Иззат Давлатов нависад: акаҷон сад бошид, менависем ҷавоб наметӣ. Аниқ нест ки давлати Тоҷикистони худмон кай ҳуй мешавад бирем Россия. Ба фикрам ки дар ин бора бисёри бад гап задагием, ба ҳамин хотир ҷавоб надодем ба саволат ва видеои пештарамонро тамошо кун, мо муфассал карда ҳамаша гуфтагием дар ин бора. Не ки аниқша гуфтагӣ нестем ки кай ҳуй мешавад. Барои аъзои комиссия суҳбат гузарондагием, дар уҷа ҳамун ҳолатҳоша гуфтагием ки чӣ кор кунанд ва баъд кай пешниҳод мекунанд барои кушода кардани марзҳо ва парвозҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо Россия. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Қурбон Тоҳиров нависад: салом акаи Сормон, ман паспорти Россия дорам, метавонам ба Россия рафта? Пешакӣ раҳмат бародар. Шаҳрвандии Россияро дошта бошӣ, албатта ки бе ягон монеагӣ метавонӣ бирай. Як каси дигар нависад: ака, саволҳои худро чӣ хеле пешниҳод кунем ба шумо?
ҳамиҷада метонисти ки ай ба ҷои ҳами комментарият савол бинависӣ равон кунӣ. Ҳамчи хеле ки нависонди ҳами гапта ба монанди ҳами менависӣ саволта. Умрон нависай: салом ака, морам студенти Россияем. Чӣ кор кунем? Тоҷикистон кай ҳуй мекуна? Студенти Россияен якчанд рӯз қабл пеш ҳукумати Федератсияи Россия ба 25 давлат иҷозат дод барои донишҷӯёш ворид шидан ба Федератсияи Россия, вале мутаассифона ҷумҳурии Тоҷикистон оли иҷозат додагӣ нестай ва намешава рафта. Ҳоҷиев нависай: салом бародари азиз, бисёр хушҳолам аз шунидани суханҳои шумо. Мехостам дар бораи сафар кардан ба шаҳри Олмон ба мо ягон тавсияи хуб медодед. оё ба он ҷо рафтан мумкин аст? оё мо рафта метавонем? Пешакӣ саломат бошед. Шумоам саломат бошед. Фикр мекунам ки ба ягон давлат рафтанда ягон кас сайди роҳи шумо шида наметавона ва озод рафта метавонед. Лекин айни ҳол аз сабабе ки ҳама давлатҳо парвозҳои худшонро қатъ кардагиянд, аз ҳамин сабаб рафта намешавад. Ва дар бораи ягон тавсияи хуб додан рост дига бародар ма у қадар маълумот надорам барои уҷа рафтан ё ки дар уҷа ягон кору фаъолият кардан. Ягон маълумот дарёфт кардем, ҳатман ба шумо пешниҳод мегардонем. МУ нависай: салом акаи Сорбон, маро шавҳарам ай Москва меомадагӣ ба Конибодон ба отпуска гашта ба Москва рафта метавона ё ки не? Илтимос ҷавоб медоден, раҳмати калон. дар ҳолате ки агар марзҳо то гашта рафтанша кушода нашаванд наметавона. Мумкин ки агар кушода шава бо озодона мерава. Фарҳод нависай: салом алейкум акаи Сорбон, ҳама мегӯянд баъди 1 апрел роҳи Тоҷикистон ва Русия маҳкам мешава. ҳамин гапҳо ростай? Бародар, роҳи Тоҷикистон ва Русия оли қонунӣ иҷозат додагӣ нестанд, кушода шудагӣ нест. Чӣ маҳкам мешава? оли аввал ки кушода шавад, баъд мумкин та агар рейсҳои чартерниро дар назар дошта бошӣ, ягон намудаш маҳкам намешава. яъне ки чӣ хеле ки рейсҳо аз моҳҳои ноябр декабр бидан дар як моҳ 100 80 50 рейси чартери мемонданд, айни ҳолам ҳамун рейсҳо ҳастанд. Нуралиев нависай: салом акаи Сорбон, аз Россия медико рафтагиянд душанбе проверкада. аллакай баргаштанд ба Федератсияи Россия, омадану ташхис гузарондан рафтанд. Меҳроб Зикриёев нависай: акаи Сорбон, сарам сафед шидай нависана, ку барои Германия ягон видео кун. барои Германия мо гуфтем дар аввали видео, фаҳмондем. Солиҳов нависай: бародар, як савола ҷавоб медодӣ. Одамое ки рафтам бо больничный документ ҳаваё патент карда метавонанд ё ки не? Мо дар ин бора чанд бора аллакай гап задем ки агар аз назари қонун бигирӣ, ҳамин кор кардан мумкин нест. ин ҳамин коре ки шумо гуфтесен мумкин нест, ғайриқонунӣ ҳисоб мехӯрад. агар ки дастгиртон кардан, ҷариматон мекунанд ва депортатсиятон мекунанд. ва ҳастанд нафарҳое ки дар ҳамун Россия ягон тоҷикое ки камтар роҳу рӯша медонанд, ҳамун шахсиятҳо дастгирӣ мекунанд ва патент карда метиҳаншон. лекин дар ин бора ман сабетон наметавонам ки мақсад шуморам ягон одам биёвен патент кунед, чунки агар ки дастгиртон кардан проблемаи хитон мешавад. Пиров нависай: салом бародар, дар бораи хиёнати зан чӣ гуфтанӣ баъд аз ҷудошавӣ? чӣ кор карда мешавад? камтар бифаҳмон. дар бораи хиёнат кардани зан, бародар, аз назари қонун, агар тибқи қонун бигирем, агар вақте ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ, мисол мегирем, агар вақте мард зани дигим мегира, қонунгузории кодекси ҷиноятӣ ӯ марда ба ҷавобгарии ҷиноятӣ мекашад. ва дар ҳоле ки нестанд хеле занакҳо, ман мисол меорам, дар ҳоле ки агар зан ҳамин кирдора ба амал биёра, нисбати зан қонун ҳеҷ чиз гуфтагӣ нестад. ва шумо агар ира дар назар дошта бошед ки ба фаҳши фоҳишагӣ даст мезанад зану шумо ҷудо мешавед, молу мулк чӣ хел тақсим мешавад, фарзанд чӣ кор мекунад, дар ин ҳолат ҳаққи падар ҳамие ки шумо метавонед модара барои ҳамин бараҳи фаҳшу фоҳишагӣ рафтанаш аз ҳуқуқи модариш маҳрум кунед. яъне ки ариза менависед шумо ки мақсад ман намехоҳам фарзанди ман дар тарбияи ин гуна модар калон шавад, то тарбияш вайрон мешавад. дар ин ҳолат падар ҳақ дорад ки фарзанди хурдсола ба тарбияи худаш бигирад ва модарша аз ҳуқуқи модариш маҳрум кардан метавонад. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволотона бинависен. дар канали Юристи Ҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.